Ассалому азизон, Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам ва студияи марказии радиои Озодӣ шуморо ҳамроҳӣ мекунам ва тавре мебинед мо таъби наврӯзӣ дорем, вале бо ин вуҷуд дар барномаи хабарии радиои Озодӣ ки баъд аз камтар аз 3 соат дигар тақдими шумо мешавад, мо хабару гузоришҳои доғ ва рӯзро пешниҳоди шумо хоҳем кард ва хоҳем дид ки мафияи бозорҳо дар Тоҷикистон киҳоянд ва ё чаро ва киҳо намехоҳанд ки маҳсулоти арзон аз Узбекистон вориди бозорҳои Тоҷикистон шавад. Дональд Трамп дар паёми наврӯзии худаш ҳукумати Эронро ба маблағгузории терроризм ва суистифода аз дороиҳои ин кишвар муттаҳам кард. Дар айни замон ҳукумати Амрико дар ихтиёри Душанбе лабораторияи махсуси ҷилавгирӣ аз густариши маводи ҳастаӣ ва силоҳи қатли омро гузошт. Ҳамчунин дар бораи ғуломони асри 21 барои шумо мегӯем ва чӣ гуна даҳо занони Осиёи марказӣ ки ба хотири зиндагии беҳтар ба Русия рафтанд ва дар як корхонаи дузандагӣ дар шароити ғуломона ба сар бурданд. Ва албатта аз саргузашти Салими африқоӣ барои шумо қисса мекунем ки шаҳри Хуҷандро барои худаш ватан интихоб кардааст. Тавре мебинед хабару гузоришҳои мо хеле зиёд аст. Ҳамагӣ баъд аз камтар аз 3 соат дигар ҳамаи шумо аз инро дар Озодӣ видео ютуб мунтазире.